Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату бародарон апа ва ховарони азиз. Ана ай футболка вуҷуд дорад ки футболка навшуда ина тоҷикон ҳиҷома. Ина номерош ҳам ҳаст дар футболка. Бародари азиз, дар шаҳри Москва метро Люблино работаед. Анами ҷое ки ҳоз шумо дидестем доруҳо, китобҳои Қуръон ва доруҳои ҳастанд. Дар шаҳри Москва ҳуйшид. Ана и ширкат компанияи акаи Тоҷ такси ва акаи бобоҷон аст ки тоҷикон ҳиҷома ҳастанд. Бародари азиз, бародаре ки безан ҳастен, беоила ҳастен, анами доруҳо метавонед ки истифода баред. Ва бародаре ки масалан бо оилаҳотон ҳастен, анами доруҳо метавонед ки истифода баред. Ва гуфтани ҳастам ҳай доруҳои мақсад дигар барои хароб шидан, барои фарбеш шидан анамиҳо метавонед ки истифода баред. Ана бо ногуфта намона бародарои аҳли ислом ҳаст дар инҷа ҳиҷомае ки мо мерем уро нишон метаҳем ҳиҷома. Ҳаматон марҳамат биёед, дар поёни экран адресҳо ҳастай, масалан номерои телефон ҳастай. Ина бо номеро як бор дига мекунам, ина номеро ҳама ина футболка меоем ба қонун ба шароитош, мақсад шумо дар хизматем. Бародари азиз, ина гуфтам ки ҳиҷома, ина бародарам мегӯяд бочка фита бочка. Ина бародари азиз, ин барои мақсад харизандагӣ, простатит, масалан ҳама чи фоидаи беҳтарин фоида дорад бародарон, ҳаматон медонед. Баъд инҷа омадан бародарон, ана инҷа ҷои мақсад хоб мере ба пешт, ана инҷа ду-се намуд массаж мекунам аввал, баъд банкора дар пуштон мемонам барои саломатитон бениҳоят хубай. Мо инҷа ҳастем ҳар рӯз иншоалло хидмона. Касое ки масалан мехоҳем ҳиҷома кардан барои саломатӣ шифо, марҳамат бародарон, номеро бародари азиз, ана гапа гӯша намекунем, номеро адрес, номеро ҳама дар ҳоли экран, марҳамат занг мезанем. Меоем, ай пеш мо мебинем. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ.